ҳама салом бугӯ. Ассалом бугӯ. Салому алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мо дар пеши хона интизор ҳастем ки такси биёяд ва Идрис имрӯз эрготерапия дора, мерем эрготерапия. Дар уҷа Идриса ки мондам, аз янис мебарам берун да камтар мегардам ва нақл мекунам ки эрготерапия чи аст. Die 11 Aufgaben zur CAP-TS. Ихона чай. Мамо мерем берун. Анис поедестеш. Рафте, Анис. Не уҷа намерем, уҷа Идрис дарс кадиста. Биё. Мо биромадем, Идрисам мондем. 45 дақиқа Идрис терапия дорад, эрготерапия да иҷа мегузарад ва физиотерапияи логопед Идрис дошт пеш дар садик, ҳозир садик намеравам, сабаби ки аз 17 август мактаб сар месавам. Иди дальше. Иди. Ва эрготерапия нишон медиҳад тарзи қалам қапидан, тарзи ручка қапидан, навистан, кор мекунад бо моторикаи калон ва моторикаи майда. Ва ёд метиҳад ҳамаи великаи кардана, например, дар ягон инструмент кӯдак бозӣ кардани боша, илам эрготерапевт тарзи қапиданша ёд метиҳад, мелкая моторика да даст, моторикаи калон да поча ва ҳамин чиза эрготерапевт ёд метиҳад. Физиотерапевтам ҳамихе қати мелкая моторика, большая моторика кор мекунад, массаж мекунад. Физиотерапевти мо бо бат-терапия дора, бо это как массаж. Анис, накӯ бачам. Ва логопед барои гап задан. Як ҳафта да як бор Идрис ҳамихе дора бо аутизм центрум. Дар уҷа танҳо одамое ки аутизм доранд. Вай центр да ҳамаи ҳамин терапевтҳо як ҷо ҷамъ шуда, як терапия да ҳамаша мегузаронанд. ҳам логопед, ҳам физио, ҳам эрго, ҳам аботерапия, чӣ мегузаранд, бо музыка, там всё в одном терапевте. Е ошиқи санг. Чӣ кор мекунӣ ты қадар санга бача? ҳай ҳама кори вазмин дар берун сёмка кардан фикр мекунем, барои ки қади ду гудак берун ки биромадӣ бо инахи гудакҳои майдаҳо ҳеҷ кора кардан наметавонӣ. Терапевт Идрис занг штадиста Идрис мебардора. Як парк дорем мо, нишонтон чим намедонам ки метоба ё не. Ана ҳаму баландида иҷа мумкине ки биромадан ва дурбин дора. Ай ҳаму дурбин мумкине ҳамаи шаҳрмо надидан.
намедонам ай сад лестница зиёд дора, боло бояд барои ва фромадан метуни ҳама лестница фурой, ҳам хеле спуск барои мошин, коляска ҳам хеле дора. ҷо уже окраинаи шаҳр ай охир дай, он тараф ҳамаш замино. бачаи тоҷик санг бошаву қум бошаву дар дурни ҳамон шинабозӣ када, ҳайф ки нест. ман як дота гирифта даровардам ки нашин. ман бигирам там биёйч ина Ти, теди. Съёмка када нашид, намедонам чӣ гап занам, қатито метавонам ки камтарак дар бораи худам нақл кунам, азбаски хеле одамои нав омадан. Ман сину солма парсидан дар комментария ва мегӯм ки 28 сола ҳастам, ду фарзанд дорам, дар Германия 7 сол шид зиндагӣ мекунам ва дар иҷа ҳоло кор накардам. ният доштам ки 1 сол социални год карда худам дар практика гирам, барое ки мехоҳам ки университет ранги социални педагога тамом кунам. дар Тоҷикистон ман политехнический университета хонда будам, вале тамом накарда хеста Германия омадам и дар иҷа IT программист ёки программист просто давом дода намехостам. баъде ки Идрис диагнозша гирифт, ами аутизм омад, фикр кардам, баъд гуфтам ки ман дар маҳқулай беҳтараш вақти кӯдакои маъюб кор кунам. барои университет поступать кардан дар Германия бояд ки C1 дошта бошӣ. ман B1 тамом карда будам, ман камтар дер сар кардам немиси хондана аз сабаби ки Идрис дар хона буд, дер садик рафт, 3 сола шид ва садик рафт. баъде ки садик рафт проблемамон зиёд шид, садик намефаҳмид ки чӣ ба Идрис дигай, чӣ ба ранги дига кӯдако нест, чӣ ба ҳама вақт гиря мекуна, қинай қатиш кор кардан. баъди ва 1 соли дига мо пушти диагнози Идрис шидем, доктор ба доктор, ай клиника ба дига клиника гирифтем диагноза. Анис таваллуд шида ӯ ҳолат ва аниса ай 5-моҳаги садик гирифтам. вақте ки ман гуфтам ки ман бояд дарс бурам, мада камтар қинай қатӣ ду кӯдак ва ҳам дарс хондан, ҳам як кӯдаки майдаки мехона боша. барои ҳамин югенамт дорем мо дар Германия, и як амти ки ранги социальная опека бигем барои кӯдако ҳаваё ёрдам кардан ма ва аниса садик туғрӣ кардан, занг задан гуфтан ва аниса ай 5-моҳаги садик гирифтам ва беяйнс ма тамом карда будам ва бецвайда запис кардам ки карантин шид, муҳим айда бояд сар мешид, анисма айда бояд бецвай сар мешид ки карантин шид. барои ҳамин фикр кардам ки беҳтарш ман як социальный год кунам дар Германия, дар ягон мактаби хеле фёдершуле, дар ҷое ки кӯдакои маъюб мехонанд. дар уҷа практика гирам, ҳам забонро нақс кунам ва мерам баъди социальный год C1. вале ин сол фикр кардам ки августа спорам социальный год, социальный работнико ки ранги волонтёр кор мекунам, ҳамин 1 соли
ҳам хеле ранги волонтёр кор мекунем, пули зиёд наметиҳанд, та просто практика барои худат ва любой момент мегирам одам. Берам ҳама вақт одам дар корашона. Мехостам аввал август спорум, вале мада камтар қин шид, барои ки ай Идрис пеш садик мерафт, садик мора такси мебурд, ма медонистам планма, ма медонистам ки кӯдакоз мераванд садик то соати 4:30 ва ма кор надоштам мақсад. Агар дарс мехондам ё кор мебуромадам ё ягон чизи дигар университет, ма медонистам ки программаи ма то ҳами 4:30. Вале ҳозир ман худам ки права надорам, бояд Идриса фурорум поёни хона. Ҳоли ишам дагавор накард мактаб, бояд ки автобус оварда мактаб бараша. Маълум нест ки як поёни хона мебиям мебаранд ё ки ман ягон остановка бояд борам ша. Барои ҳамин ки ҳозираш дар мошин нест, бояд фикр кунам ки чихел Аниса садик мебарам саҳарё, чихел Идриса мактаб роӣ мекунам. Баъд уже як план бояд кунам ки кадом вақт соатда ман вақт дорам барои кор кардан ё ки барои хундан. Анис то соати 4:30 да садик, ҳама ин чизоро фикр кардам дар кора. Барои ҳамин гуфтам ки беҳтараш то моҳи январ феврал ма як план мекунам, мебинем ки чихел мешава, қайти кӯдако чихел мераванд мебиёянд, камтар дони ҳами ритми нав монда медароем. Баъд ай пишти социални год мешам. Дуюм набораш феврал дане ки мара гуфтанд ки ҳама вақт одам дар кӯрашона ҳама вақт метавонанд ки қабул кунанд. таъмирус хона рафтӣ. Ман фикр кардам ки дар раҳ мебиёд, да такси холуш мебара ки не. 5 минут раҳ ая мошин қати пиёда мумкин 25 минут ҳам хел боша. Идриста такси метиҳам барои терапия. Садикам мора такси мебурд, ирам барои Идрис буд, ба сабаби ки Идрис тамом кард, садика такси дига намебара монам. Бояд ҳамаи мирам камтар андеша карда як плани нав кунем ва якамтар фикр карда ай пишти правом бояд бишам ки хе намешава. Қати ду кӯдак дар Германия бе мошин шаҳри мо дар як соат ҳар ним соат як автобус мегарда, мерава тарафи шаҳри Ахен. 54 дақиқа то Ахена, ним соат як бор як автобус. Это нереально. Ними рӯз фақат дар раҳ сарф мекунӣ. Барои ҳамин камтарак бинем чӣ гап мешава ва ай пишти коро мешава. Фикр мекунам ки зиёди одамо медонанд ки вақте ки одам кор накунад дар иҷа давлат ёрдам мекунад. Вақте ки хатаб регистратсия кунем ки бекори мақсад. Идрис ки маъюбӣ дорам, ман як одаме ки Идриса нигоҳубин мекунам бигем, ё ҳамихе мегӯянд, ё нигоҳ намекунанд ки ту модар ҳастӣ ва бояд кӯдакта нигоҳ кунӣ. Не ибо рафт ки ту модар ҳастӣ кӯдакта бояд нигоҳ кунӣ. Не ё мебиёянд комиссия рӯӣ мекунанд ва як града метиҳанд кӯдакта яъне ки кадом дараҷада Идрис мақсад кӯмак дар кораша ай тарафи ма кадом корора ма айтанаш мекунам. Саҳар мехезам мақсад Идрис худаш дандонаша мешӯяд ё намешӯяд, либосша худаш мепӯша ё не, авқотша худаш мехӯрад ё не. Ҳамаи ҳамиёра мепурсанд ва пункт қати бал қати аниқ мекунанд ки кадом дараҷадай ва чанд пул дода мешавад. Барои ҳамин ҳамаи пул якҷоя мешавад. Не жалуемся, худо ба шукр мерасамона. Вале ман мехоҳам ки кор бурам. Вақте ки кор бурӣ бо дигар хиси равно ман фикр мекунам ки хубтарай. бо як отпуск рафта метунӣ, кори ки биромадӣ, як хонаи калонтар гирифта метунӣ. ҳозир мо ки кор намекунем, 2.5 сол шид хонаи якум этаж мекобам, ҳам хеле қинай хона гирифтан. Вақте ки кор накунӣ, бисёри ҳамин арендателя намехоҳад хонаша додан. аз ҳамин сабаб фикр мекунам ки кор чизи нағзе. Дар Германия ҳисоби ҳам стаж. Ака бигем ки барои пенсияра анами ки ман Идриса нигоҳ мекунам, страховка ма дар пули пенсия ма месупора.
навистагие ки ман метавонам кор накунам. Ман 22-24 соат нигоҳубини фарзандам ҳастам. Ҳамин сабаб метавонам кор накунам ва маро ҳеҷ ка намега ки биро бара кор кун. Неки худам мехоҳам ки кор кунам, кор бирам. Хуб дарай овози Идрис мебарад ва ҳар вақте ки биёяд дод зада ба бу када мешинам. ҳамин хабат як влоги майин даҳак мехостам қатитон гап занам. ҳозир 10 дақиқаи дига интизор мешавем ва ман бояд таксида занг занам бигӯям ки биёем баранмона ва мерем хона. имрӯз ҳафта дига мо дар хона ҳастем. Ҳамадан хайр, та боздид.